ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, имрӯз мо як навори нав мепартем дар канал, чунки медонед ки мо ҳар рӯз хонаи фурӯши нав мепартем. Хоб бисёри одамо гуфтанд ки квартираҳо парто. Хоб дӯстон, мо квартира мепартем имрӯз, сиёмка мекунем, то охири видеоро тамошо кунед. Квартира дӯстон дар ноҳияи Шоҳмансур, повороти аэропорт, ориентир сеюм баз, кӯчаи сеюм баз мешавад. Хоб дӯстон, этаж 14 этажаи хона дар 12-ум ошуна ҷойгир аст. Чунки мебинед ай пара ай берун нишон метем, магазин, мактаб, ҳама чӣ, мисол дом ба камера, домофон. Хона гуфтем ки дар 12-ум ошуна қарор дорад, се хонагай. Хоб дӯстон, медароем ба даруни хона, то охири видеоро тамошо мекунем. кадоми хонаи фурӯшӣ дорад, дӯстон ба номерои админ занг занед, ҳатман меоем, кӯмак мерасонем. Видеои хонаи фурӯшитона дар канал мо мепартем. хоб, лифт дорад, на ба лифт мебарем бародарон. хоб дӯстон, ба падез мебарем, 12-ум ошона. гуфтем ки ҳама падезо камера дорад. на балкони 12-ум этаж дута лифт дорад. ҷои мусобкаш. ина дӯстон, хона, балкони ҳамин хона аст. калидор падез дар падез. ҳозир медарем ба даруни хона. хоб дӯстон, ина дар омадем ба даруни хона. хона аз 3 ҳуҷра иборат аст. кухня, душевой, туалет дорад. полни квадратиш чанд қай ҳамин хонара? 97 азда як полни квадрати хона. хоб дӯстон, ҳозир медорем ҳама хонаро дона ба дона нишон метем. ремонт нав кадагай, евро ремонт бигем, даро ҳама як намуд, ҳама тоза, мисол чия медорем. ҳозир як нав тамошо мекунем, ҳамаша маълумот метем барои хона. хоб дӯстон, наҷа туалет бо полни болош пластикаи гир ба гир кафел, нав тоза кадагай. ҳамин калидораш худаш чанд яка квадратиш? 23 азда 2 калидори худаш. болош ина хеле фигураи хушбӯ задагай, плафон мобайни аркашидагай, бо якта дига бо плафона дегим. хоб дӯстон, на ҷои душевой медарем ба даруни душевой. полни кафел, пластик, отдельный душевой кадагай наши. термикс. ҳама чизиш мисол квадрати ҳаста. душевой квадрат чанд? 4 квадрат. 4 квадрат душевой. хоб, ростаки хона мешавад. кухня. ростаки кухня мешавад дӯстон. намедонем кухняи калон, абои задагиай, полни болош фигура, балкон дорад, дена мубайни аркада. балкони хеле трезақа бигем, решотка. ай беруни шод монда будем. хоб, нигоҳ кунед, нашод отопление дӯстон ба тариқо задагиай. и дом бояд ба наздикӣ бизгар отопление. а так ҳама чиз хонада установка кадагиай, мақсад ба наздикӣ мумкин отоплениеро турбоша хоб кунанд, сар битян боша. хоб дӯстон, ина нигоҳ кунед, ҷои кухни гарнитур, розетко, ҳама баровардагӣ, об ҳамаш тайёрай. пол ламинат. квадратиш чанд иҷара? 12 азда 6. полни ламинат ҳама хона.
خب نه سه در خونه که در میبریم روستاکی سه در خونه در یک جمسو отдельно ванна туалет отдельно кухня سه در خونه отдельно خب بسم الله الرحمن الرحیم میدونم با یکم خونه یک تریزه روپروی خونه میشه روپروی پادیس باش نخی فیگورا کداگه обой сонашнам ба тариқа задаги разведко барои антенна не хеле ҷои аркакадаги барои телевизор ягон чиз дигар квадрати хона чанд ака 13,4 квадрат поёнуш ламинат хоб ба дуюнги хона медорем и хонаш залай зали калони хонашам тириза рӯпаруи падест батарейка фигура пока люстра задагӣ нест ози обои антенна розеткаҳоро ҳамаро буровардагия пол ламинат 20,5 квадрат метр хонаи зал خب دوستان با خونه دیگری می‌داریم نه خونه دیگه سیمگی خونهش شام разведка اما چیزش برآورده شدگی обой задагی болош фигура фигураи хеле хуб задагی мисол хона да ремонтошон нав кадаги ремонтуро поён ламинат ниё кунед кам тарихи аркача мешава тризача доро тризара ман пешидаем дар خب کвадрати чанд ака 11 16 азда 2 не 16 азда 9 квадрат خب دوستان на ҳар се хонаро нишон додем то охири видеоро тамошо кунем номерои соҳиби хонаро мемонем барои фурӯш нархи хонаро гап мезанем кадоме хона харай ҳатман дар номерошон занг занен хона ремонтиш нав шудага гуфтем нашуд отопление ба наздикӣ мисол отопление мешава нархи хона чанд шудака нархи хона 800,000 сомон нархи хона 800,000 сомон номерои телефон 97 66 88 35 خب دوستان номерои соҳиби хона занг занен барои маълумот кадоме чӣ надорам нениётон дар комментариҳо нависем خب кадоме хонаи фурӯшӣ дорад дар шаҳри душанбе ҳатман дар номерои админ дар рӯи экран мебарояд занг занен мо ҳатман меоем хонаро реклама мекунем кӯмак мерасонем барои фурӯхтан раҳмати калон барои одамое ки канали моро дастгирӣ мекунанд подписатсия мекунанд лайк мемонанд